ҳамду сано ба парвардигор ва дуруди бепоён ба паёмбари охирзамон ва олу асҳобашон китоби шарҳиқидаитаҳовӣ даичрдам имон меоварем ба лаҳв ва ба қалам ва ба тамоми он чи ки дар он лаҳв нависта шудааст пас агар тамоми мардум бар чизе ки аллоҳ таоло мавҷудияти онро нигоштааст ҷамъ шаванд то онро нест намоянд ҳаргиз ба он муваффақ нахоҳанд шуд ва агар тамоми онҳо дар эҷод намудани чизе ки алло таоло мавҷудияти онро нанавиштааст муттаҳид шаванд ҳеҷ коре карда наметавонанд хушк шудааст қалам ба он чизе ки ба рӯзи қиёмат мавҷуд мебошад ва он чизе ки банда хато карда ҳаргиз дар он тавони дуруст карданро надошт ва он чиро банда савоб ва дуруст карда ҳаргиз тавони хато кардан дар онро надоштааст имони қатъӣ меорем ва тасдиқ менамоем ба ин ки лаҳв ҳақ аст чӣ тавре ки алло таоло фармудааст балки он қуръони маҷид аст ки дар лавҳи маҳфуз қарор дорад саибрбитва бистд ва ҳамин лаҳви маҳфуз аст алло таоло дар он муқаддароти тамоми мардумро навиштааст و همین قلمی مذکور است که الله تعالی به آن در لفظ محفوظ مقدرات را گذاشته است همچنان که پیامبر صلی الله علیه و سلام به این نقطه اشاره کرده میفرمایند اولین چیزی که پروردگار آفرید این قلم می باشد. برایش گفت بنویس قلم گفت چی نویسم الله تعالی فرمود تقدیری همه چیز را تا برپا شدن روز قیامت بنویس حدیث با روایت امام ابو داوود و ترمیزی بنابراین همه چیز از آغاز دنیا تا قیامت در این لحف المحفوظ نوشته شده است اگر تمام مردم جمع شوند تا یک موجود مقدر و آفریده پروردگار را نیست نمایند این کار را انجام دهند و اگر بخواهند و آن شراک که پروردگار موجودیتش را در مقدرات ننوشته эҷод намоянд ҳаргиз аз ӯҳдаи эҷод додани ин кор намебароянд қалами алло субҳанау ватаоло ба чизе ки рафта бошад то рӯзи қиёмат бетағйир мемонад ва ончи ки парвардигор хост ҳамон шавад ва чизе ки нахоста ҳеҷ гоҳ таҳаққуқ нахоҳад ёфт ва ин худи мафҳуми суханҳои ҳикматомези паомбар с а всм аст вақте ки ба абдулло ибни аббос раил анҳумо гуфтанд ва бидон ки агар тамоми уммат ҷамъ шаванд то барояд фоидае бирасонанд фоидае расонда наметавонанд магар чизе ки парвардигор барояд навишта ва муқаддар кардааст ва агар ҳама ҷамъ шаванд то ба ту зараре бирасонанд зарару зиёне расонда наметавонанд магар ончиро ки алло таоло бар зиёнаш навишта ва муқаддар кардааст қаламҳо бардошта шудааст ва саҳифаҳо хушк гардидааст ҳадис бо ривояти имом тирмизӣ чилуҳаштум воҷиб аст бар бандагон бидонанд ки илми худованд дар ҳар мавҷуд ва махлуқоташ сабқат намуда онро хуб ва устувор муқаддар кардааст ки ягон нуқсону камбудӣ ва тағйиру дигаргунисозие дар он рух намедиҳад дар офариниши осмонҳо ва замин кадом нақс ва дигаргунӣ вуҷуд надорад ва ин эътирофи асоси имон ва усул шинохта мешавад ва иқрор ба тавҳид яъне ягонагии парвардигор ва рубубияти уст чӣ тавре ки алло таоло дар қуръон фармуд парвардигор ҳама чизро офарида ва андозагирии хуб кардааст ва низ дар дигар оят мефармояд ва фармони парвардигор ҳукми нофиз ва ҳатмӣ хоҳад буд аз ин рӯ бар ҷони шахсе ки дар амри тақдир душмани худо гардидааст ва бо ваҳму гумонаш ққғдар таҳқиқи илми ғайб ниҳонро ҷустуҷӯ карда худро ба гуфтаҳои ботил козиб ва гунаҳкор сохтааст яъне воҷиб аст бар банда бидонад ки илми алло таоло ҳар мавҷуде аз махлуқоташро сабқат кардааст яъне ҳама чизҳоро алло таола пеш аз офаридан иҷмолан ва тафсилан дониста онро андозагирии муҳкам ва дуруст менамояд ки дигар кадом нуқсону зиёдатӣ ё таъхиру тағйир дар он ва инчунин дар офариниши осмонҳо ва замин ва дар тамоми махлуқоту мавҷудот рух медиҳад ва ҳамин илми парвардигор ба чизҳо пеш аз офариниш аз заруриёт ва мусталзамоти имон ва шинохту иқрори рубубияти алло таоло ҳисоб мегардад аз ҳамин ҷиҳат аллоҳ таоло дар қуръон мефармояд ва ҳама чизро офаридааст пас ӯро як нав андоза гирифтааст сури фурқон ояти ду инчунин дар ҷои дигар фармудааст ва фармони парвардигор ҳукми нофиз ва ҳатмӣ хоҳад буд бинобар ин ин ҳама чизро аллоҳ таъоло чӣ тавре ки ба вуҷуд меояд дониста дар лаҳвимаҳфуз онро мегузорад ва феълан ба иродаву хоҳиши худ ӯро меофарад қад пас вай бар шахсе ки бо худованд дар тақдир хусумат варзида умури мазкурро дуруғ мепиндорад зеро ки ӯ мункири илми парвардигор ва қудрату тавоноии ӯ гардидааст ҳамчунин вой бод бар ҳоли шахсе ки ба қалби маризи худ шаккунанда ба тақдир аст ва бо таъкия бо хаёлоти хоми худ дунболи кашфи илми ғайб ва розу ниҳони илоҳӣ ки аз мардум онро махфӣ намудааст бигардад ва ҳарчанд дар боби тақдир ҳарфҳои зиёде бигӯяд ҳаргиз به حقیقت آن نرسیده خود را دروغگو و شمسار میگرداند زیرا او قصدی تجاوز حریم الهی نموده است خلاصه له حق است و قلم نیز حق بوده همه پیش از آفرینیش در آن نوشته شده است چیز در آن زیاد و کم و تبدل و تغییر نخواهد شد تمام اراده و خواهش پروردگار جاری میگردد هرچند که تمام مردم آن را نخواهند